салому алейкум дӯстон, ин канали таҷмедицина мебошад. Бо шумо ҳастам доктор Иқбол. Хуб, мехостам оиди мавзӯи суханронӣ намоем, ки дар байни мардум хело маъмул мебошад. Яъне баъд аз марг бисёриҳо дар он ақидаанд, ки нохун, риш ва мӯи сари маит дароз хоҳад шуд. Яъне дар чунин ақидаанд, ки баъди марг инсон риш мебарорад, нохунаш дароз мешавад ва мӯи сараш дароз мешавад. Ва мутаассифона ин тавр нест. ҳақиқат дар он аст, ки баъд аз марг ҳангоме ки маит яъне якчанд давраро аз сар мегузаронад ва яке аз давраҳои он хушкшавии ҷасад мебошад. Яъне дар раванди хушкшавии ҷасад оби бадани ҷасад бухор мешавад ва дар натиҷа пӯсте ки нарм ва мулоим буд, яъне гӯем дар ҳолати намнокӣ қарор дошт, обаш бухор мешавад ва пӯст хушк шуда ба каме ба тарафи дарун кашида мешавад. Яъне гӯем мечаспад ба устухону ба гӯшт мечаспад, яъне дарунтар мешавад. Аз ҳамин лиҳоз хоб яъне пӯсти минтақаи нохун низ каме дарун медарояд, пӯсти минтақаи рӯй, пӯсти минтақаи сар, ҳамаи ҳамин пӯстҳо яъне намнокиашон мепарад ва хушк шуда ба тарафи дарун каме кашида мешаванд. Аз ҳамин лиҳоз нохунҳо нисбати пешина дарозтар метобанд, риш нисбати пешина дарозтар метобад, инчунин мӯи сар низ нисбати пешина дарозтар метобад. Аз ҳамин лиҳоз яъне дар байни мардум хоб ҳамин гуна ақида пайдо шудааст, ки гӯё баъди марг риш, нохун ва мӯи сар дароз мешуда бошад. Аммо аз ҷиҳати илм масъалаи зерин чунин шарҳ дода мешавад. Ташаккур, ки то ба охир тамошо кардед. Агар шумо маро дастгирӣ кардан хоҳед, хоб дастгирии шумо барои ман ҳамон лайк ва ҳамон подпискаи шумо хоҳад буд. Ташаккур, зиндаву солим бошед. Хайр.